Салому дуруди бепоён ба мардуми сарбаланди Тоҷикистони азиз, ба мардуми ғариб, муҳоҷир, мусофир. Бо шумо ҳаст Ҳоҷи Муҳаммад бо тахаллуси Бобои Қанд. Хоб, наворҳое ба ман равон кардам, тамошо кардам, камтарак чӣ бигӯ, камтарак кори нохуб шид, чӣ бало. Дар ахбор ду бор шид, бобора гапҳои мисол вай мегӯянд, ҳушдор метиҳанд. Дар ахбор ду бор шид, бобора ҳушдор метиҳанд. А барои чӣ? Бобо дар киҷое охи? Бобо дар ҳамин Тоҷикистон а, бобо дар ҳамин Душанбе а, бобо дар ҳамин центри Душанбе а. Алло, Бобои Қанд, срочно ба фалон ҷора биё, ман ҳозир мешавам. Ҳоҷат набуд ба худо ахбор буровардани ман. Ва бисёр чизоро грузить кардем ку, грузить а ман нағз намебинам. Албатта, шумо танқид кардем, қабул дорем. Мо давраи союз танқид меваи коммунизм ай, қабул дорем. Мо шумо танқид мекунем, мо қабул дорем. Шумо танқид мекунем, мо пешравӣ мекунем. Шумо танқид мекунем, мо ислоҳ мешавем. Журналисти барномаи ахбор ва факту ҳуҷҷати рақамӣ бо бигӣ мегӯм, ки ӯ дафъа навортонда як маълима хест, гуфт, ки як мусафед сину солаш ба як ҷой расида. Хайрият нагуфт, ки пош балави гура. Хай, маълима ку бояд хушрӯ гап зана, адабӣ гап зана ку. Мусафед гуфт, намедонам, гуфт, мусафеди беодоб пулоро дар бағалаш гирифтай, мега, ки бепул суханат асар надорад, ҳоле ки ту дори хар надорад. Ким чӣ мега? Мега бобо. Боз ҳам ба шумо такрор ба такрор мегӯм, ки сухани Мирзо Турсунзода аст ва ин маъне бениҳоят бузург дорад, яъне ки кор кунем, пул биёвем. Бепул ҳиче алботу ҳиче. Ва кор кардан, пул ёфтан дар Тоҷикистони азизам ду караду чор меёви пула. Факту ҳуҷҷату рақам қатӣ мегӯм. Ва имрӯз дар ахбор бо гирифтан навори, ҳаму наворе, ки ман дар кино дар роли як мусафеди зангир бозӣ кардагим, ӯ сценария нависондагиа, сценария нависондагия, бояд ман ҳамуро иҷро кунам. Шумо хестем, чӣ қадар дар шумо ҳақоратҳо кардем. Таваккали шумо ба Худо. Боз як бори дигаре дар барномаи Гапу чап, ки болои стол биромадам, ман ова гирифтам, уҷара бугум, ова гирифтам, болои хоб кида Шаҳбоза партофтам. Ва ин ова партофтан дар бораи ӯ инсоне, ки гапта чӣ бугум, гапта қабул надора, ова партофтан, яке ова партофтан, ки ҳушёр шав, ҳушёр шав, гӯшта ки гапҳои боборо қабул кун. Ва ин овпартоӣ листовать кунем таърихи тоҷикона, ки ова кӣ партофтаги ай. Дар ӯ инсоне, ки гапа гӯш намекуна, мепартоем ова. Ва бисёр наворҳо ҳастанд, дар бисёр ҷоҳо оворо мепартоянд, рангои чернила мепартоянд, хеле мекунанд. Бобо ба ҳар як суханам ҷавоб мегӯм. Бародарони қандработум, акл як факту ҳуҷҷати рақами дига мегӯм, ки ҳамеша то соати дура блогера кӯчагӣ худшона ислоҳ кардан, видеои тарбиявӣ карданд. Хеле мушкил буд видеои тарбия кардан ба блогеро кӯчагӣ, хеле мушкила видеои тарбия кардан. Видео меброёли. Хоб, дар ин видео чӣ гуфтанӣ ҳастам? Гуфтанӣ ҳастам, ки бо як факту ҳуҷҷати рақам мегӯм, барои чӣ моро намемонанд, ки мо бирем видео кунем манзараҳои зебора, ҷоҳои зебора, гулгаштҳои зебора, ҳамун ҷоҳои хуба намемонанд видео кунем? Барои чӣ? Факту ҳуҷҷати рақами бобоша гӯш андоз. Хоб, як ира оли бе камтарак бесим, як видеои тарбиявӣ. Ҳамун блогерои номдор, ҳамун блогере, ки шумо эътирофшон мекунед, ҳамун блогере, ки ба фикрам Ассотсиатсияи блогерои тоҷикда ҳастанд, видеои воёра варақгардон мекунем, ки тарбиявӣ ҳастанд ё нестанд. Як видеора дидагӣ ҳастам, ки ду ҳамсинф вақте ки вай мекунанд, видео мекунанд, видеора калатон қати акл вай кунем, баҳогузорӣ кунем. Меояд, мега: «Эҳ, бача, ту дар мактаб, меги, аълохон будӣ, ту диплом доштӣ, ту ин қадар мисол вай дошти, аълочӣ будӣ. Чӯди ту як ҳичи, ман ки ҳичи нахонда будам, надониста будам, боҳои двоечник будам, ман нигоҳ кун чӣ қадар фирма дорам, чӣ қадар ширкатҳо дорам, чӣ қадар бо обрӯ, чӣ қадар пуло дорам. И ту хондагӣ ту беҳуда. Оё ин видеоро агар муқоиса кунем ба видеои бобо, ягон видеоям хеле ма кардагиам ки таъсир чӣ хел мерасонад. Ва дар ҳар видео ман мегӯм ки ман барои чӣ мушкилӣ рӯбарӯ мешавам, барое ки ман нахондам, ира ман қабул дорам, мегӯм ман нахондам. Вақте ки нахондай, кругозорро майнаи сарат кам кор мекунад. Ман нахондам, мегӯм. Шумо ҷавонои муҳтарам, ман шуморо боз мегӯм ки ман мераму ин рӯзо ба сари шуморо меям. Бухонем, дониш биомӯзем, чанд забона ёд бигирем, чандин забона ёд бигирем ки вақте ки сини солтон, ман дар 64 солагӣ ба блогер шидам, ба буромадам, баромад ки ҳестам, насавод нест аймада. Ва барои чӣ гап мезанам? Барои чӣ ки хел гап мезанам? Барое ки ман таҷрибаи зиндагӣ дорам. Ман ришма умрма дар Тоҷикистони азизу сарбаланд гузарондагиам ва ман суханҳо мекунам, любой кас хати сухан мекунам, барое ки се марҳила гузаштагиам, се марҳила: давраи союза гузаштагиам, давраи ҷангҳои шаҳрвандиро гузаштагиам, давраи пешрафту тараққиёти гулгушони Тоҷикистони азиз ма гузаштагиам, ки барои ҳамин ман ба шумо суханҳо мекунам, суханҳо мекунам. Ман ҳар як рӯзи, ҳар як рӯзи сипаришудагӣ ман як дарси зиндагӣ аст. Шумо ҷавоно бухонем, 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 бухонем. Падару модаро, тарбияи фарзанд 24 соат ку 24 соат бояд дар фикри тарбияи фарзанд бошед. Оё видеои тарбиявӣ нестами ба шумора? Ё ки бобо ту бимбир бира. Охи марам вақти соати рӯзу соат қати мебир мерам. Не ки мо бояд ку ислоҳ шавем, мо бояд ку видеои тарбиявӣ кунем. Ма ку хотиртун ҷамъ ки ман ака адабӣ гап занам. Ман ҳамин хел гап задам омадам, хел ҳамин хел гап мезанам. Хел хел мара қабул кунед, бобоам хеле гап мезанад, кӯчагӣ гап мезанам, деҳқонӣ гап мезанам. Ман чикор кунам? Ман айсар бихонам. Ду шеъра шӯҳрат метиҳад, ду мисра мега, аёд ку нашидаста, аёд карда нашидаста. Ва ки ман намедонам. Барои ҳамин бухонем, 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 боз ҳам бухонем. Фаҳмидӣ? И дар китоби Қуръонам омадагиак, дар мардуми бофарҳанги, бо тамаддундори миллати тоҷикам омадагиак. Хоб, хаб биёя ки ин рӯз дина мо чӣ хел видеои тарбия кардем, ба саҳми шумо кам тарак бирасонамош, бирасонамош. Хоб, бародарони қанднаботун, бисёр хуб шид ахбор да, мисол камтарак лиҷави ҳамин блогерои ҳамин номуҳтарама камтар кашидем, дар талотуб задан, дар талотуб задан. Бисёр хуб, бояд қонуне бирояд ки касе ки мисол видеои тарбиявӣ намекунад, касе ки видеое ки ҳолатҳои мисол ҷавононро дига мекунад, мисол дигар мафкурашонро дига мекунад, ё ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Ман тарафдор ҳастам, ман тарафдор ҳастам. Ин ахбор бениҳоят як такон дода блогерора. Ва мо рафтем то соати 2-ра, бозам такрор шавад, наворо кардем, наворо болои экран мебирояд. Ва мо хостем ки соати 2 шав буд, хостем ки як манзараи зеборо бигирем да. Ва ин манзара киҷо буд? Хостем бирем, ҳамин хел ҳай кардем, ай повороти, хоб, чӣ бигем, повороти док тарафи исд, тарафи аэропорт меравад, тарафи аэропорт меравад, ҳамин та меравад, тарафи аэропорт меравад, ки баъд гардиши аэропорт мешавад, раҳо поезда мезанад, гардиши аэропорт, ҳамин гардишак, ҳамин гардиша як заправка ай. Гуфтем, эҳ, ин ҷои зебоа, нигаҳ кун, мерем ҳамҷо як навор мегирем. Уҷода арчо, арчо мондагӣ, хеле хеле гилгилако мондагӣ, хеле светомузыкаго мондагӣ, хушрӯ. Мо ҳамҷода як навор, ҳамагӣ 1-2 минут ҳамҷо бояд навор мекардем, арчо меомада, базе меомад. Ба мо ҳай кардем, рафтем уҷа, ҳай кардем, рафтем ҳамун заправка. Муроҷиати бобо анаку айн ҳамин рӯз ба анаму заправка, анаму заправка, фаҳмидӣ? Ба ту муроҷиат дорум. Эҳ, не ки вақти соата минут омада, ҳамун заправка нумшам англисӣ нависондага, чим чихел айхёнам буромад. Ман айхён мебуроям, ман видеои оригинал намекунам, буро дар коғаз наменависам, ба биём мекунам. Ба ӯ заправкада рафтем. Хай, Рустам Ашуров эстод, зебест, хай, бо ҳаму ки истод, бо Шӯҳрату Шаҳбозу ҳами охи блогерое ки ҳамаро шарманда карден. Ҳаму шумо бирен дафшен, мегӯян ку бирен дафшен шумо, ва ё даф намешаванд, ва ё ислоҳ бояд шаванд. Баъд рафтем ҳамуҷа, ҳамуҷаи арчако зебо, ба зеб хушрӯ. Баъд Рустам Ашуров ҳамҷа занг мезад. Рустам Ашуров дар ҳамҷа таракта вай карда мегашт ҳамҷа, ки зангш мезанам, зангш мезанам, видео меброяд. Ҳамин рафтем, просто гуфтем, пеши арчод як манзарака бигирем. Се касе, се кас давид ба сармон омад. Заправка айкия ва айкия шефи ҳамн заправка. Ту занг бизан, бобои қарда, ту зангам намезанӣ, ту мадам намеброй, ту марам мегӯ ки мо дафкам бубура. Не ки ман барои заправка ту гап мезанам. Сета чи омад? Сета охрана омад, анам хел охрана, ратсиё задаги, ам хел охрана омад. Чикор мекунем, э бача, чикор мекунем? Ҳамҷа навор мумкин нест. Э, ҳамҷа базе бай, ҳам як навормон базе биёя, мумкин нест. Эҷа бирина, эҷа ту аввал камбуди заправкара бугума ку. Камбуди заправкара мо навор мекардем барои камбуди заправкаи ту, барои камбуди заправкаи ту мегум. Ман агар камбудӣ биковам ку, инами як минути ҳамуҷа будам, ина камбудита гап мезанам. Чӣ хели муомилай дар заправка, чӣ хели муомилай? Сета охрана омада, ягон одами чира қапидасен, ягон одами, бахшиш да, ҳамн одами бесари бетарбияра қапидасен. Сета омада, бо чанд там заправщик омадиян, бо мара дидан, бобошона дидан, бо чанд та дига мухлисо омадан. Мегем, гӯш ку, ина ҳамиҷа мумкин нест. Мегум, шумо да вообще мумкин нест, ай бирена иҷа. Ё тоба, и ягон объекти махфия, ягон объекти чияи военный заправка. Ё э бача, мо ин манзараи зеборо ки ҳамин заправщик, раҳмат ба падараш, ки я светомузыка монда ҳамиҷа да, як минут як кас навор мегирад, телефон мекунад, яъне ки ӯ телефон мекунад ки э, мега, ту гиҷо де? Мега, мо дар ҳамиҷаём. Мега, биё, падари девонамон гирехта рафта бикоемуш. Ин ҳами қас сухан карданда раҳмо надодам. Ҳамун заправка повороти аэропорт, заправка бо адреса бугум, ами дог мерай то мехири гардиши, ами гардиши ки аэропорт мешав, анҷа я заправка базе бай. Сета охранник омад. Гӯш ку, камбуди ту ҳамяе ки сета заправка, сета охранника сирка бирава. Якта охранник басе, камеро баса. Чикор мекуна ваё? Ваё чикор мекунан уҷа? Чира охраният мекунан? Охрана камеро охранията. Сета охрана да уҷа пули бедарди меёд, сета охрана гирифта хурда гаштаистай ҷое ки мисол заправка вай моликияти шахсӣ тирам боша ку, моликияти тамоми мардуми сарбаланди Тоҷикистоне ки уҷа бояд истифода барад. Фаҳмидӣ? Ту мисол уҷа пулу мол бисёра, аки бо муроҷиати ман ки ӯ қадар ту пулдору доранда дошта бошиву ҷонфидоӣ, ҷонисориё ба ин ватани миллат бикунӣ, агар ту дамба элок, дамба элок я ҳай ки бура бин, я ҳай ки бура бин, заправщик тамоми намуди заправка дорӣ, бирам дамба элока, бира ҳамуҷа бибин, бема бира бибин съёмка ки чӣ гапай, ки боҳорда ӯ дамба мезанам. Ин қадар ман муроҷиат ба шумо мекунам, ин қадар муроҷиат ба шумо мекунам. Гӯшотон маҳкама, чишмотон курай. Агар уҷа пулу молу пул бисёр наёяд ку, сета охрана намемонӣ, сета охрана. Бира дамба элока бин. Ана видеои бобигирафи дидӣ. Ман барои ватану миллату барои Тоҷикистони биштосо ҷонисориҳо мекунам, гап мезанам то мурдан. Ман бирен дамба элока соз кунед. Заправщик намонди мара навор кунам. Мо навормон мебура, иншоалло, бе ҳамун гилгилакои тирам навормон мебура. Не ки барои чи намемонем ки мо чиёи манзарои зебо, ҷое ки ҳами баъзе хушӯе, мо уҷа навор кунем? Мумкин нест. Ягон стратегически базаи Старлинга чия уҷада ҳамин заправ бишина мумкин бо аҳламуш да чия бо яташ. Мо омади бо бобои қанд як сурат намегирем. Гуфтам, сурати ман дар сари қалтун я намудем ҷа навор кунем. Омадем нисида фарой мошин қати светой вай қати хай бо гуфтем, бо чӣ қадр рӯшан бия. Ҳамо охрана яташам хел зур задан омадам, нигаҳ дорам ки ами чие заправка чи чие ки ма тайрон мешим. Чӣ гапай уҷа ки шумо хел охрана чӣ мекунем? Ҳеҷ гап нест, ба худо, бахшиш. Ана ки баъд видеорам дурост шава, тамошо кунем. Омадем, баъд як роли тарбиявӣ кардем дар роли як мӯйсафеди девона. Мара моданам уҷа девона не, вай мусафед девона нест, просто асабуш камтар вайрон шида. Дар амуҷада хай навор кардем қати Рустам Ашуров, қати чи роли дурости бахшид. Хоб, ҳами Шаҳбоза ҳами мекунем дар ҳамуҷа. Ту бугӯ ки падар бугӯ, падарҷон бугӯ, падарҷон бугӯ. Мея чӣ мекунем? Мега, ота. Мега, падар бугох, видео тарбия ҳами дараху мекунад, мега, отаҷон, мега, ту куҷо мегирези? Ҳами хеле видео кард, як соат ҳамро навор кардем, гуфтем, ки як видео тарбия кунем. Эй, ба худо, ҳар гапм наген, охи намешиносем, ҳар гапм наген. Дар ахбор буровардем, мо фахр мекунем, ки моро дар ахбор буровардан. Бояд мо ислоҳ шавем. Ҷавоби ахборро додум ё надодум? Навасои қанди бобош, зиндаву сарбуланду хона обод бошед.